Салом духтаро, созе назен саломатиё хубай. Нигоҳ кунед, ма шумо ирӯз чӣ ёфтум? Анамха шерстои фасон боз сангоира намегин. Беҳад сангои фасони хушрӯви оригинал задагай. Нигоҳ кунед, наздик-наздикая сангош пури сангай духтаро. Марамат 220 сомон як либос шай. Шерсти тозае нигоҳ кунед. Чихе шерсти Покистона, шерсти Покистона духтаро медонен чи? Ино барошон як бистай, як либосуш 4 метр ё 380 туғри карда мондагиай марҳамат метавонен дархост кунен, доставкатон мекунанд. Нигоҳ кунен охир рангора бинен чихе хушрӯвай. Марамат беҳад рангакои фасон беҳтарин модело дар шерс. На, дар кортон боша интихоб кунен, дарав доставкатон мекунанд. Кассе оптови мегирад духтаро, боз ҳам арзонтар мешава. Сиёшам будая, ина сиёшам хушрӯ духтаро. Марамат шерса машмо данишон чӣ минен наздик бинен дайнам хали материалай. Хулоса шерси Покистон мана беҳтарин модель. Ҳозир гул бисёрай. То охири навора тамошо кунед духтаро, боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Инаиш бо иглай диден савза, савзгулакшам хушрӯ гирифтестиян. Марамат метавонен аз ишам гирен. Мана иша бинен чихе хушрӯ. Хоҳен аз иш гирен. Ҳамаш хулас фасон, ҳамаш хушрӯ шерстои Покистон, шерсои Покистон. Мана марамат зардам доштай диден. Гул бисёрай. То охири навора чӣ тавре ки гуфтестам духтаро, тамошо кунен. Боварӣ дорум маъқултон бо мешава. Инай бо майда гулшам будай диден. Ин хушрӯ а гулш. Мана сангчадор гулш фасонак. Ай бо расветка дорада? Ина расветкоша бинен духтаро. Чихе расветкачои хушрӯ доранд. Мана марҳамат аз инам метавонен ки интихоб кунен. И бо сафедгулакам дора. Мана заминаш сафедай. Вай ра бинен охи чихе хушрӯвай. 220 сомон як либос шай. Чӣ тавре гуфтум доставка доран. Баъд оптовиш бо арзон мешад. Мана инаи гулам хушрӯ. Сергула. Не сергулакошам фасон духтаро. Мана и рангшам ҳастай. Рангои беҳтаринай. Моделои хушрӯвай на интихоб кунен. Дар равакак шумо да доставка мекунанд. Рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен. Мана нигоҳ кунен. Оранҷеви, инаи цвет оранҷеви ду намуд будайден. Иш дига хелай, иш дига хелай. Ана баден ин сафеда хушрӯ. Хулас ҳамаш беҳтарину беҳтаринҳо барои шумо пешниҳод шудагай. Ҳозир охиронша нишон метиҳем духтаро. Ина охиронша нигулай. Ина ҳозир цветора беҳад нағз харидорӣ кардестиян духтаро. Метавонен шумоям интихоб кунен, бурда шумо да расонанд. Нигоҳ кунен. Сангои тоза шишагӣ. Беҳад модели хушрӯ. Хулас бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Хайр дӯстони азиз, саломат бошед то наворҳои оянда.